салом бинандаҳои азиз, ахбори тоҷикистон ва ҷаҳон аз студияи марказии радиои озодӣ тақдиматон мешавад. Ман Зарангези Наврӯзшоҳ бо ҳамкорон дар хидмати шумоем. Нахуст нигоҳе ба муҳтавои барномаи имрӯз. мақомдорону донишмандони тоҷик зарари расида аз муҳоҷирати мутахассисон ё фирори мағзҳоро ба миллиардҳо доллар баробар медонанд. дар ҳолати тарки ватан кардани як нафар мутахассис ба ин давлат ба миқдори 300 000 доллар амрикоӣ зарар расонда мешавад. як муноқишаи маргбори оилавӣ дар ноҳияи ҳамадонии хатлон 9 кӯдаку наврасро зинда ятиму бесаробон кард. дар ҳам охир сухани охирон ҳатто гуфтанд ки мо ай кардаи худ пушаймон нестем. ва ҳушдори ҳомиёни муҳити зист аз хатари партовҳои пластикиву зарари он ба олами атроф ва сиҳати сокинон. имрӯз Сергей Лавров, вазири корҳои хориҷии Русия, бо сафари дурӯза ба Душанбе меояд. қарор аст дар доираи ин сафар ӯ бо раисҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон, дидору мулоқот кунад. бино ба иттилои мақомоти Русия, рушди ҳамкориҳои Москву Душанбе аз мавзӯъҳои аслии суҳбат хоҳад буд. ҳоло маълум нест, ки дар ин мулоқот масъалаи боздошту азияти муҳоҷирони тоҷик дар Русия ҳам баррасӣ мешавад ё не. аммо афзоиши фишорҳо алайҳи муҳоҷирони тоҷик дар 2 ҳафтаи ахир таваҷҷӯҳро ба сафари Сергей Лавров бештар кардааст. бо вуҷуди он ки мақомоти Русия охири ҳафтаи гузашта аз анҷоми рейду боздошти муҳоҷирон хабар доданд, муҳоҷирони тоҷик бо ирсоли даҳҳо навор аз идомаи тафтишу боздоштҳо шикоят доранд. онҳо мегӯянд ҷое намондааст, ки тавонанд ором раво кунанд. афсарони мусаллаҳ муҳоҷиронро дар ҳама ҷо, ошхонаву нақлиёт ҳам тафтишу дастгир мекунанд. дар ҳамин ҳол дар як навори дигаре, ки ба дасти озодӣ расид, дида мешавад вагон ё ҷои хоби муҳоҷирон оташ гирифтааст. муаллифони навор аз он шикоят доранд, ки бо вуҷуди муроҷиат ба хадамоти оташнишонӣ касе ба суроғашон наомад. Мирзонабии Холиқзод дар ин бора тафсилоти бештар дорад. муҳоҷирон талош доранд оташро хомӯш кунанд. манзили гурӯҳи аз муҳоҷирони тоҷик дар Москва оташ гирифтааст. ҳодиса субҳи имрӯз дар шаҳри Сергиев Посади вилояти Москваи Русия рух дод. яке аз муҳоҷирон бо фиристодани видео ба Радиои Озодӣ гуфт, дар маҷмӯъ 4 вагон, ки хобгоҳи онҳо буданд, пурра сӯхтанд. ба гуфтаи муаллифи навор, муҳоҷирон тавонистанд наҷот ёбанд, аммо санад ва либосу дигар ашёи рӯзгорашон дар ин сӯхтор нобуд шуд. муҳоҷирон гуфтанд онҳо сари вақт ба хадамоти оташнишонӣ хабар доданд, аммо касе ба кӯмак наомад. дар навор дида мешавад, ки худи муҳоҷирон талош доранд оташро хомӯш кунанд. назари мақомоти Русия ба ин ҳодиса маълум нест. бисёре аз муҳоҷирони тоҷик дар Русия дар ҷойҳои зиндагӣ доранд, ки бехатар ва барои зиндагӣ амн нест. соли гузашта дар як сӯхтор дар ноҳияи Белоярскии Русия марди муҳоҷир бо ҳамсар ва 4 фарзандаш дар сӯхтор осеб диданд. мақомоти Русия дар аксар ҳолат худи муҳоҷиронро дар сар задани оташсӯзиҳо гунаҳгор мекунанд, вале муҳоҷирон мегӯянд мақомот ва корфармоёни рус барояшон шароити дурусти кору зиндагиро фароҳам намеоранд. зимнан бо вуҷуди шикоятҳои фаровон аз сахт шудани кору зиндагии муҳоҷирон дар Русия, ин кишвар яке аз манбаъҳои аслии даромади тоҷикон боқӣ мемонад. мавзӯи муҳоҷират ва фирори мағзҳо ҳафтаи гузашта дар нишасте дар маркази таҳқиқоти стратегии Тоҷикистон баррасӣ шуд ва коршиносон аз паёмадҳои ин раванд гуфтанд. Барод Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз тафсилоти бештар доранд. фирори мағзҳо ё аз Тоҷикистон рафтани мутахассисон ба иқтисоди ин кишвар қариб 80 миллиард доллар зарар овардааст. ин дар ҳолест, ки ҳукумати Русия чунин мутахассисонро ба кишвари худ даъват мекунад ва шароити беҳтар медиҳад. дар Тоҷикистон барои пешгирӣ аз идомаи ин раванд чораҳои ҷиддӣ дида намешавад. омори умумии зиён дар ҳамоиши вазъи таъминоти кадрӣ дар соҳаи маориф ва тандурустӣ садо дод. ҳисобҳои гузаронидашуда дар асоси методикаи Созмони Муттаҳид нишон медиҳанд, ки дар ҳолати тарки ватан кардани як нафар мутахассис ба ин давлат ба миқдори 300 000 доллар амрикоӣ зарар расонда мешавад. пас маълум мегардад, ки аз шумори 268 000 нафар кадр аз Тоҷикистон баромада рафта, зарар расонда шуда ба кишварон 79 миллиард 800 миллион доллар ташкил мекунад. дар ин нишаст гуфта шуд, ки бахши калони фирори мағзҳо ба соҳаи тиб дахл дорад ва ҳоло даҳҳо ҳазор пизишку парастор дар Русия соҳиби имтиёз ҳастанд.
гуфта шуд онҳо на танҳо барои маош балки аз фишорҳои дигар ҷалои ватан карданд. назарсанҷии табибоне ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд нишон дод ки яке аз сабабҳои муҳоҷирати онҳо таъсири пайваста ба фаъолияти кории онҳо аз ҷониби сохторҳои назоратӣ ва қудратӣ аст. имрӯз қисми осебпазири ҷомеа табиб ва омӯзгор гардидааст. тарки тоҷикистон кардани табибони тоҷик идома дорад, зеро онҳо мегӯянд мушкилоташон сол то сол зиёдтар мешавад. сабаби аввал ман фикр мекунам, аввалин дараҷа ина ин ки фикри ман фикри бисёр ҳамкорҳо ҳаст ки мисол ҳамкасбои мо ки аз тоҷикистон дар шаҳрнавои русия ва дигар шаҳрҳои хориҷа кор мекунанд, якум ин маоши кам аст. дуюм сабабаш ман фикр мекунам ин тафтишҳои зиёди беасос аз тарафи кормандони сухторхомӯшкунӣ, санэпидстансия, хадамоти назорати давлатӣ, фарматсифтӣ, дигарҳош. дар вақти корӣ ин бисёр тафтишҳо сурат мегиранд, ин беҳад нодуруст аст. ҳоло дар донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон бештар аз 100 устод намерасад ки онҳо бояд насли нави кормандони тиббро тарбия кунанд. ширкатдорони ҳамоиш ҳолати пешомадаро на буҳрон, балки фоҷиа номиданд. онҳо бар инанд ки барои рафъи мушкилоти соҳаи маориф ва тандурустӣ бо ҷалби коршиносони байналмилалӣ ва шарикони рушд бояд фавран ислоҳоти васеъ сурат гирад. ҳамчунин пешниҳод мекунанд ки маоши кормандони тиб ва маориф ба таври ҷиддӣ баланд гашта ба мутахассисон имтиёзҳо таъин шавад. марги як зан дар ҳамадонӣ дар пайи муноқишаи хонаводагӣ сабаби бесаробону ятим мондани 9 кӯдак шуд. дар пайванд ба марги Сайёра Зоирова ки гуфта мешавад аз сӯи наздикони шавҳараш бераҳмона латтукуб шуда буд, хуштомани 70-сола ва бародари шавҳараш ҳамроҳ бо занаш аз 12 то 14 сол зиндонӣ шуданд. 5 фарзанди ноболиғи зану шавҳари маҳкум шуда ҳоло бесаробон мондаанд ва мехоҳанд модарашон озод шавад. аз худи Сайёра Зоироваи кушта шуда 4 фарзанд нима ятим монд. маҳмудҷон раҳматзода бо пайвандони ду ҷониб суҳбат кардааст. ин кӯдакон ҳафтае мешавад ки аз дидори падару модар ва бибияшон маҳруманд. онҳо акнун ҳамчун сабабгорони марги арӯси хонадон Сайёра Зоирова дар зиндонанд. кӯдаконро акнун Суман духтари калонии хонавода парасторӣ мекунад. вай хоҳиш мекунад модараш озод шавад. من دخترم را نگاه کردن نمیتوانم. ایسا و موسی دوگانیکند و 1 ساله و 4 ماه. موسی از روزی حبس مادرش خاموش نمی شود و دویم می گیرد. دادگاه مادری او خورشیده نازیم را با 12 سال، پدرش جیانشاه رحیموف را با 14 سال و بیبیشان مکمبر ایساقова را با 12 سال زندان محکوم کرد. برای قصداً رسانیدن ضرری وزمین به سلامتی کلینی خانواده سیاره زویرова. شوهری سیاره که در مناقشه حضور داشته است، لطوکوب شدن او را از سوی مادر و برادر و همسری او رد کرد. بنابراین از این حکم ناراضی است. مقصد راضی نبودن ما دائمی است که ناعدالتانه کردگی نمی‌کنه. خویشاوندانی که اکنون زندانیان با همسر جهانگیر، سیاره‌اش 36 ساله، زمان درگیر شدن که جهانگیر زنی دوم گرفت. اما خانواده سیاره را عیبدار میکند که به اجازه شوهر به روسیه رفت. وقتی سیاره خبری زنگیری جهانگیر را شنید، از روسیه برگشت و شب 22 آگوست سال 2022 به خانه خوشدامنش رفت و بینشان جنجال سر زد. نزدیکانش گفتند سیاره را خوشدامن و پدر و مادر این کودکان لطوکوب کردند و حتی با دسته بیل زدند. پس از 3 ماه بستری شدن در بیمارستان، سیاره وفات کرد. آن وقت مقامات برادری همسری او جیانشاه رحیموف را بازداشت کرد. اما تا روزی برآمدن حکم، مکمبر ایساقова و خورشیده نازیم، بیبی و مادر این کودکان آزاد بودند. روزی 31 می بعد قرائت حکم آنها هم بازداشت شدند. حالا خانواده سیاره از حکم دادگاه راضی‌اند. تنها میگویند که اگر بخشش پرسیده میشد، از گناهشان گذشت میکردند. هرچند که
Паймура кишта бошанам, мисоли ба як бераҳми махсус мо раҳм мекардем нисбатшон. Не ки афсус ки во раҳм накарданд. То охир даже дар ҳам охир сухани охирон ҳатто гуфтанд ки мо ай кардаи худ пушаймон нестем. мо ризои мамеҳак мецуд. Худо армчунат роз куна. аз он рӯзи ҳукм ҳамсоягон ба хонаи маҳкумшудагон меоянд. онҳо мегӯянд ҷанҷолро надидаанд ва мехоҳанд ҳамсояашон махсусан модари ин тифлон озод карда шавад. мо ай қонун адолат талаб мекунем. бигзор ки камтар раҳи адолат ҳам нигаҳ кунад бибинанд ки дилшон ба ин кӯдако бисӯзад. мо дар ҳамсояи ҳамсояи хубе ба мора. пеш аз ин ҳукм тарафи дигар норозӣ буду талаби адолат мекард. акнун нақшаҳо иваз шудаанд. ин кӯдакон аз парвандаҳу додгоҳу зиндон бехабаранд. онҳо чашм ба роҳи модаронашон ҳастанд. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ, ноҳияи ҳамадонӣ. ахбори озодиро идома медиҳем. 5 июн рӯзи байналмилалии ҳифзи муҳити зист эълон шудааст. дар ин рӯз дар тоҷикистон намояндагони мақомот ва бархе аз ҳомиёни табиат дигар бора ба мушкилоти марбут ба муҳити зист таваҷҷӯҳ карданд. ҷамъоварӣ ва коркарди партовҳои пластикӣ аз мавзӯъҳоест ки мақомот дар тоҷикистон солҳо атрофаш суҳбат мекунанду роҳҳал меҷӯянд. аммо то куҷо ин мушкил ҳалли худро ёфтааст? гузориши Алишер Зарифӣ ва Нигораи Фазлиддинро дар ин бора ҳамроҳ мебинем. ин сокини шаҳри Душанбе ҳар рӯз аз миёни партовгоҳҳо маводи пластикиро ҷамъ оварда ба корхонаи коркарди партовҳо мебарад. барои 1 кило пластик ба ӯ 2 сомонӣ медиҳанд. вай чунин партовҳоро гоҳе аз кӯчаву хиёбону гулгаштҳо низ пайдо мекунад. сокино бисёрш миёран ами чӣ мекунанд? гудакошон арой мекунанд. гудак ақл дора меоя ме партоя лавирада бо мо як танимташа тоза мекунем. ҷамъоварандагони маводи пластикӣ зиёданд, аммо партовҳо ба ҳадде бештаранд ки ҳамаи онро ба душворӣ мешавад ғундошт. ин аст ки ҳомиёни муҳити зист аз хатари партовҳои пластикӣ ва зиёни он ба тандурустии сокинон ҳушдор дода мегӯянд бояд дар ин росто чораҳои ҷиддӣ андешида шавад. мушоҳидаи хабарнигорони радиои озодӣ нишон дод ки зарфҳои пластикӣ баъди истифода дар ҷӯйбору кӯчаҳо партофта шудаанд. баъзе аз бетаваҷҷӯҳии сокинон ва бархе дигар аз норасоии партовгоҳҳо мегӯянд. кор хуб нест. муҳити зист як чизи бисёр муҳим аст. инсон бояд ҳар чизе ки мехӯрад дар ҷои чизиш биандозад. дига ин ки дар сарак, дар хиёбон, дар ҷӯйча инҷо ҷои муносиб нест. ё туи роҳрав биандозад, дига ҷои муносиб нест. яхе ҷош надора ростига. ина дур нарем халма. ҳамун қадой раҳ да кӯчаҳодан фиридагӣ бутаф экология ҳеҷ риоя намекунад. кумитаи ҳифзи муҳити зисти тоҷикистон тарҳеро ба ҳукумат пешниҳод кардааст ки бар асоси он воридот ва истифодаи маводҳои яккаратаи пластикӣ бояд кам шавад. ин тарҳ ҳоло баррасӣ мешавад. ҳамзамон коркарди дубораи маводи пластикӣ ба мушкили асосӣ табдил меёбад. то ба имрӯз 19 адад корхонаҳои коркарди партовҳои полиэтиленӣ ва пластикӣ мавҷуд мебошад. ин корхонаҳо калон нестанд, корхонаҳои хурд мавҷуд мебошанд. вале барои ҳалли ин мушкилот дар мо бояд ки корхонаҳои азим, корхонаҳои калони коркарди партовҳо бояд бошад ва дар баробари ин бояд ки дар ҷояш ҳангоме ки партовҳо аз хонаҳои истиқоматӣ аз корхонаҳо меборад бояд ки тақсимот шавад, ба намудҳо ҷудо шавад. ҳомиёни табиат мегӯянд дар баробари роҳи саноатии ҳалли мушкил бояд маърифати экологии шаҳрвандон низ боло бурда шавад. он гоҳ мумкин аст натиҷаи беҳтаре ба даст ояд. дар акси ҳол паёмадҳои олудагии муҳит барои ҷомеа ба хатари бузург табдил хоҳад ёфт. бинандаи азиз, барнома ба поён расид, вале шумо метавонед хабару гузоришҳои бештарро ҳар лаҳза дар сомонаи радиои озодӣ ва саҳифаҳои радиои озодӣ дар твиттеру, телеграм, фейсбуку, инстаграм ва однокласснику тикток пайдо кунед. то мулоқот дар барномаҳои оянда, худо нигаҳдори шумо.